Дарам. Салом. Ассалом. Ин қадар зебо либос пӯшидаӣ? Раҳмат, мо имрӯз дар мактаб дарси кушод доштем. Дарси кушод чӣ? Бахшида ба рӯзи артиши миллӣ? Гуфтанӣ 23 феврал? бале, нахуд шумо надонед. Ман хурда какамо ҳама чиро медонам, шумо намедонед. Ман ҳам тайёрӣ дидам ба рӯи миз нигар. шумо чӣ дар ин ҷо бозӣ доштед ё ин ки ягон машқи ҳарбӣ гузаронда истода будед? Не, Асалҷон, на ину на он. Ман имрӯз дар барнома мехоҳам ки як ширинии идона тайёр кунам. идона? Бале, идона. ширинии идонаи мардона? Бале, ширинии идонаи мардона. бахшида ба ҷашни артиши миллӣ? Бале, 23 феврал? бале. боварам намеояд. ҳозир тайёр мекунем ва мебинӣ. аз ростӣ? Бале, бале. салом тамошобинони азиз, ба фикрам шумо низ мисли ман ҳайронед ки апай нозанин гуфтанд ки имрӯз мо бахшида ба артиши миллӣ ширинии идонаи мардона тайёр мекунем. Салом тамошобинони азиз, ҳайрон нашавед. Бале, имрӯз бахшида ба ҷашни артиши миллӣ як ширинии идонаро тайёр мекунем. ман бовар дорам ки ба мо ҳатман писанд меояд. аз ин рӯ биё оғоз мекунем. биёед оғоз. Хоб. тамошобинони азиз, чӣ тавре ки мебинам ба мо бисквит лозим мешавад. Бале, бисквити мо бошад шоколадӣ аст. агар шоколадӣ набошад намешавад? Бале, мешавад, вале имрӯз иди мардон аст, мо аз ҳамин рӯ бисквити шоколадӣ истифода мебарем. фаҳмо. аз крем қаймоқ истифода мебарем. қаймоқи холӣ аст? Бале. крем молида қабати дуюмро ана ҳамин хел мепӯшонем. торти мо аз 3 қабат иборат аст. дар дохилаш ягон ҷем, ягон чиз дига намебинем? имрӯз ширинии мо оддӣ мебошад ва осон. қабати сеюмро ҳам пӯшондем. акнун чӣ кор мекунем? акнун аз креми ранги сабзамон истифода мебарем. барои чӣ сабз? як бор ба либосат нигар. нафаҳмидам. либосҳои ҳарбӣ сабзанд. фаҳмо. пурра сабз мекунем? бале. ин ҳам креми қаймоқӣ аст? не, ин креми мо аз хома тайёр шудааст. хомаи 32%? бале. аҳа. баъд ба он ранг андохтед? бале, ранг илова кардам ва тамошобинони азиз, ана ҳамин гуна тортамонро бо ранги сабз пурра мекунем. баъд омода мешавад? баъд ороиш медиҳем. тамошобинони азиз, хотиррасон мешавем ки имрӯза барномаи мо бахшида ба рӯзи артиши миллӣ аст. апай нозанин, агар либосҳои кориям мебуданд ҳатман ба шумо кӯмак мерасондам. ҳеҷ гап не, имрӯз акнун ту меҳмони барномаӣ. инам фикри нағз. қариб тайёр шуда истодааст? бале. ана ҳамин хел рост мекунем. апай нозанин, барои он ки рост кардан осон шавад, мо бояд чӣ кор кунем? бояд ана ҳамин гуна белчаи махсус дошта бошӣ. агар набошад чӣ? рост намешавад. агар рост нашавад чӣ? безеб мешавад. агар безеб шавад, бемаза мешавад? не, бемаза намешаваду безеб мешавад. модарони азиз, агар шумо пухтани шириниҳоро дӯст медоред, пас ана ҳамин хел белчаи махсус харидорӣ намоед. бале, асал дуруст мегӯяд, асбобҳои қаннодӣ ҳатман лозим аст. ана Асалҷон, ман корро бо крем тамом кардам. Мегузарем ба бахши ороишамон. бо чӣ ороиш мекунем?
ҳозир аз жилеи шоколадӣ чӣ кор мекуне? ана ҳамин гуна ана ҳамин гуна чӣ кор мекуне? Тортро чиркин кардед. не ҳозир мебинӣ чӣ мешавад. Ин чӣ хел шуд? гуфтем ку бояд ба либоси ҳарбӣ монанд шавад. Фаҳмо. Шумо ба фикрам мисли либоси ман накарда истодаед, ҳа? Ин тортатон ба мисли либоси ҳамсинфам аст. Чӣ хел? Охир ман гуфтаниам ки торти шумо ба либоси ҳамсинфи ман хеле ҳам монанд аст. ҳамсинфат ҳамин хел либос дорад? Бале. шурӯъ мекунем ба бахши мондани асбобҳоямон. тамошобинони азиз, мон ин ороишҳоро аз мастика омода кардаем. ана ҳамин хел ҳамаашро мегузорем. Апай нозанин, кош либосаям мебуд, ба шумо каме кӯмак мерасондам, боз хушрӯтар мешуд. Лекин дар ҳақиқат ҳам зебо шуд. апай нозанин, медонед чӣ? Торт бениҳоят ҳам зебову маро шумо зиқ кардед. чаро? охир гуфтед ки ин торт барои мардон аст, ман намечашам. Не, ман ин хел нагуфтам. Ин торти ҳарбӣ аст. ту ҳам либоси ҳарбӣ пӯшидаи ку? Ба ман ҳам медиҳед? албатта. Ана инаш гапи дигар. бале. хуб, тамошобинони азиз, тортро ороиш додем. шумо низ дар хона метавонед ҳамин гуна ороишҳоро истифода баред. ана тамошобинони азиз, ширинии идонаи мо омода шуд. бовар кунед, он беҳад зебо аст. албатта тамошобинони мо дида истодаанд ки чӣ қадар ширинии мо осон ва зебо аст. бале, шумо ҳам метавонед дар шароити хона ана ҳамин хел торти зебо омода карда наздиконатонро хурсанд кунед. вале агар вақт надошта бошед, метавонед аз мағозаҳои шоколате дастрас кунед. албатта, дар ҳамаи ҷашну маросимҳо ширкати шоколате барои шумо шириниҳои зебо ва болоззатро пешкаш мекунад. ҳоло бошад, мо бо шумо хайру хуш мекунем. рӯзи артиши миллӣ муборак. хайр.